Ишқтон ёдтон кадай. Шав интизортон будай. Зан, зан, ин ҷои зана ҳеҷ ка гирифта наметавонад. Ақл дорӣ, надорӣ? Олиам буда кай вақт оча? Дар пеши очам як намуди рафтор ка, ки гӯё ки ягон гап нест. Муаллифи сценария ва коргардон Раҷабалӣ Ибронӣ. Я овози мошин шуд, гуфтум, Раҷабалӣ омад, ки не, дига кас будай. Э, келин. Лабай, хола. Тез тез либосота афтов ку, яга печкада бачам алов ку, ки Раҷабалӣ омасадай, хона хунукая, чӯи гармак мон. Майли, холаҷон, ина тамом кардам. Тез ку, ки хона хунукай. Бача гуфт, ки ҳозир мерасм, занг задак. Куҷо шудӣ, бача? Бача куҷо шуд? Э, биё, бача. Эй, ассалому алайкум. Ассалому алайкум, бача. Арафбоя чашмом канде. Сози, тинҷӣ? Чӣ ҳол дорӣ, очаи ман? Назм, созам. Хуб ҳастем, тинҷ ҳастем. Шукр. Дар хунукиҳо чӣ ҳол дорем? Ҳами райтия нигоҳ кардам, занг задӣ, ки мебиём, гуфтӣ райтия нигоҳ дорам. Очаҷони ман, ака, бахшиши зиёд, ки ман дер кардам, ман шуморо хавотир кардам. Ра пробка дига ҳам як ним соат, як соат вори дер кардем. Хавотир шиди, очаҷон? Бача. Хавотир биё. наша. Хона дароем, ки хунук хӯрдӣ, бача. Бигзарем, бигзарем. Биё. Очаҷон. Биё, ту даро, даро, ки ях кардӣ, бача ме. Иҷо дай керин ти. Дар хона алов На як дорам. Пешвозгирӣ, на як гуфти ҳамун гапо мегӯӣ, ки ҳар рӯз ҳамин ҷаем, дар як ҳафта як бор меем, намия як овандоз умдоза. На, май хунукия силфа шуда очад, бача. Хуш омадӣ, е. Хуш омадӣ, бачам, хуш омадӣ. Шаҳру тинҷе охи? Саломат бошен, очаҷон, хуш бошен. Шаҳр тинҷ, худоро шукр, шаҳр рафтеста кор боромон, алҳамдулилло, майда майда ҳаракат кардастем, ки ҳам зина ба зина коромон беҳтар шава, зинаи боло дар бигем бирасем. Як худоро шукр. Мегӯм, хайрият ки омадӣ. Ҳамин очам бовар кун, ҳар рӯзам мег, ина кай мея, ина кай мея, ина кай мея. Ина омад. Ака, як гапае, ки ҳамин модар. Хоҳарон, модарон ва апаҷонакҳои ман, як ҳама шуморо тавсия метавам, ки якним ду сол мешавад дар ширкат кор мекунад, як сол мешавад ҳамин апаҷони ман қатъи ман ҳамкорӣ дора. Апаи Шамсияҷон, директори ширкати Фабелик. Ҳамин апаҷони мо як моҳа маошаш, яъне ки 18 000 то 15-20 ҳазор сомонӣ ай. Дӯстони азиз, ҳамин апаҷон, ман шуморо тавсия метавам, шуморо хоҳарон, модарон ва апаҷонакҳои ман, ҳамин хел кора ёд метаҳад, ки шумо метавонед дар хона бишинед, ай хона наброед, тавсияам телефони мобилитон кору фаъолияти худтона, бизнеси худтона дар хона нишаста пеш бурда, ҳар моҳа ай 3000 сар карда то 15 000 сомонӣ пул ба даст биёред. Мисол, донишҷӯ духтаракҳо 100% метавонед кор кунед. Апое ки дар корхонаи давлатӣ ё корхонаи шахсӣ кор мекунед, шуморо ҳам 100% метавонед, ки кор кунед. Диплом лозим нест, забони хориҷа донистан лозим нестай. Фақат дар ватсапи ҳамин апаҷони ман ҳозир ака айноми ҳамин додарактон Раҷабалӣ Ибронӣ, апаи Шамсияда салом алейк менависед. Апаи ман тамоми нозукиҳои кора нуқта ба нуқта шуморо ёд метаҳам, мефаҳмонам. Ногуфта намонад, дар ширкати Фабелик кор кардан чӣ хубиё дорад: 21 рӯз пас шумо маош мегиред, ғайри маошҳои мегирифтагитон ҳар моҳ тӯҳфа мегиред, ғайри тӯҳфаҳои мегирифтагитон, вақте ки шумо дар ширкат 2 моҳ, 3 моҳ кор мекунед, директори ширкат мешавед. Дар ин ҳолат 20 ҳазор сомонӣ аз ҷониби ширкат шуморо тӯҳфа мекунанд. Инчунин бояд чалаи тиллои дигар аз ҷониби анами апаи Шамсияҷон соҳиб мешавем. Барои ҳамин ҳаракат кунед, ҳар моҳа ҳам тӯҳфа бигирен, ҳам маош бигирен, ҳам зиндагиро тенҷ кунед. Ай хонатон набуроед. Хоб, ҳам хонада бишинед, кор кунед. Ватсап шо ҳозир ака бинависед. Омадем. Ҳамин очам бовар кун, ҳар рӯзам ина каймия, ина каймия, ина каймия. Ина омад. Ака, як гапае ки ҳамин модар бо чӣ қадар фарзанди хурдиша дӯст медошта. Аку, акатам дӯст медорам, акуё бо чӣ қабутия дига хеле дӯст медорам, бачам. Ҳамин ҳафта меша, моҳ меша, ду чашмам бараҳ меша, ки кай мебиёӣ. Чашми оча ба бачава, ай бача ба кӯча рост гуфтанд. Э, зинда бошем, очаҷони ман. Медонед чи, оча? Ина мегӯен, мақсад бачаи хурдӣ дигарай, эркай, ихелай, ухелай. Як сол мешава, очаҷони ман, ҳам мегӯм: очаҷон, биё бирем, қати ман зиндагӣ кунем, шаҳрда бесен, аҳ, ба кала намегирем. Неки дофар ма, оча, намепурсам шуморо. Бихоҳем, нахоҳем ки, очаҷон, либос биё, чиз чоратона ҷамъ мекунем, мошинда савор мешавем, ҳарос шаҳр. Охи, ман шаҳр куҷо мерам, бача? Ина акат ҳастай, охи зани акат ҳастай. Мо ҳам ҷо ҳастем ку. Зан тагир бар ту. Охи, зан як фарзанди одамай, бечора. Ту ҳафтада мебиёй, моҳда мебиёй, и бечора раҳ нигоҳ мекуна, ӯ бол меша. Дар ҳамин мусулмониам мумкин нестай зану шавҳар аз ҳамдигар ҷудо будану танҳо будан. Ҳичи, гир бар занта дар бара ту. Очам рост мега охи. Ҳамин гӯш кун, ҳамин ҷавон, ҳамин бача ёша, тоқаи зуданаш дуруст нест. Я тарсидан дори, я ларзидан дори. Рост мега. Ҳамин зана барои чӣ гирифта? Хеле гир бабариш охи. Хайр, ки ҳазор раҳмат, хизмат кард, раҳмат ба падару. Хизмат кард, намегим хизмат накарду. Неги охи. Бигӣ ба. Очаҷони ман, беста хизмати шуморо куна, беста хизмат куна, чӣ дар кора? Ман барои чӣ шаҳраш барам, оча? Бест сол, як ду се сол, акаҷон, дар номи садқа, беста як ду сол хизмат куна, хизмати шуморо бикуна, очаҷон, баъд мақсад мешава, оча. Гӯш кун. Ҳами, акаҷони ман, ҳами ҳамсоя, ин акаи Алибек, ин акаи Анвар чанд сол мешава Россия мераванд, 2 сол месан, 3 сол месан, ака. Хай, ӯ дар Россия, там дар Россия, ӯ ду қадам раи Душанбе бихе биё. Гӯш кун, ака, рафиқ рафиқу, зан зан. И ҷои зана ҳеҷ ка гирифта наметавонад. Ақл дорӣ, надорӣ? Оли ҳам буда кай вақт, оча? Рост мегӣ, бачам. Ман аз зани акат ҳастам, мара нигоҳ мекунам. Ту хавотири ман нашав, бачам. Корҳои хона ман аз зани акат мекунам, акат худаш мекуна. Э, ман худам мекунам, оча, чӣ гап не? Гир бар, гир зан табар бар, моам дар гуноҳ намон, уболе дар гардани моам бор накун. Гир занта, қатъи шаҳр бар. Ҷон, зана тоқа мондан мумкин нест. Фаҳмидасти? Зана соҳибӣ кардан гирифти, соҳибӣ ки ҳам бечора намо шуш мефорав ту ба. Очаҷон, хел ки боша, майли, қабул гаптон, майли, ман зан намебарам, леки шуморам дар баробари занам, очаҷон, қатъи ман мерем, местем, ақаллан хайна, майли, як солам натони истода, мисол, яки ақаллан оча 2 моҳ, 3 моҳ қатъи ман биси, на? Хеле, ака, чӣ мегам, она мерам охи. Оча, ҳамин занша бара, ҳамин занша бигира, бара, бара, 2 моҳ хашу бер, 3 моҳ ҳам беси, бесу якам занша бара. Майли, бачам, мерам, местом қат дунямо зан тагир барӣ шуд, бачам. Хуб, боша, ихе ки боша, саҳар бар вақт, худо хоҳад, мехезем, мерем. Чӣ гуфтем? Инаҷо биги, зардула биги. Чормағз хӯр, ака. Э, чормағзи пушти хона биги, чормағз. Як лимча гирифта. Ин сан қади зада, ина зада ки ам дил чӣ мегам, мағзаш мебурояд. Ина, э, себ, себи боғ, ина ҳама табиӣ. Мана зверобой, очаҷон, э, дар очам сар ох, ина бини, э, ин варени зардула намегӯй, ина. Занак. Мандакҷон. Занак. Бале. Ассалому алайкум. Салом алейк, чӣ ҳол дорӣ? Ҳечи, кор бори хона. Ёчам куҷода? Таги телевизор дар хобшон бурда. Хобшон бурда. Телефони маро заряд мон, ман мошин да як пакета фуромӯш кардам, амро бигирем биём. Малиш, мардакҷон, ту шумо омадана ман овқата гарм мекунам. Авқоти чӣ? Овқот намехӯре? Ман дар ҳамин хона кай овқот хӯрда будам? А? Ман дар ҳамин хона ягон бор овқот мехӯрам? Авқотат ошуд шава, худат бики қатъи ҳам очам бихӯр, ман дар авқоти дар кор нестай. Ман орам беруно да мезанам, шукронаям столово, шукронаям 24 соато мезанам серам. Авқотат ай худат. Майли, мардакҷон, ҳарчи шумо бигед. Корот адем. Аллоҳ. Мардак, кай меояд? Серай, серай. Ба умед авқотш мекунам. Чӣ бошад? Тинҷӣ бошад? Иққа бисёр занг задестиям. Тинҷӣ бошад? Иққадар телефонаш занг зад. Чӣ? Чӣ бо гиряву мотам дорӣ? Ман тура телефон надодам, ки заряд бимон, ту бо телефон ков шида, а? Бо ту телефони маро мековӣ, а? Мебинӣ, ки кӣ нависта, чӣ кор карда, а? Мардакҷон, ишқтон ёдтон кадай. Шав интизортон будай. Мардак, ман чӣ камбудӣ дорам? Бугӯ, камбудӣ ман ислоҳ мекунам. Охи, барои як камбудии ман шумо бояд ҳатман ба ман хиёнат кунед? Гӯшли мара, бисёр шайтонӣ нака, бисёр фиқфиқ нака. Хиёнат кардам, нағз кардам. Гӯш ки мара, чиз намераса, а? Белибос мондай, бехӯрок мондай, бехонаву дар мондай. Чӣ камбудӣ дорӣ, а? Чӣ камбудӣ дорӣ? Эй, ман тура бояд ай қишлоқ намеовардам шаҳр. Ман бояд намеовардам, ту бояд дар ҳамун ҷа меистодӣ. Оли дар кор шава, бо роид мекунам, дар кор шава, хонаи падару модарат роӣ мекунам. Ҳамин зиндагӣ агар туда нафора, ҳамин хона агар туда маъқул набоша, ҳамин шарту шароити ҳамин ҷа розӣ набошӣ, ман худам дафт мекунам, фаҳмидӣ? Гӯш ки мара, агар як калима гап дар ҳамин масъалаи телефон очамда гап мезанӣ ё як кас дигада мерасонӣ, дафт мешавӣ, фаҳмидӣ мара? Дафт мешавӣ. Мара телефон айҷа. Ин дандондард намонд, ки якдам хоб кунем. Ай кай буд ту телефон ков шидай? Раҷабалӣ омада чӣ? А, ман нашунавам, фаҳмидӣ? Эй, дар пеши очам як намуди рафтор ка, ки гӯё ки ягон гап нест, гӯё ки ай ман розӣ. Ту бояд ай ман розӣ бошӣ, ту дар қишлоқ будӣ, фаҳмидӣ? Пеши очамда фақат холаҷон, чӣ кор кунам, холаҷон, фаҳмидӣ? Нафаҳма очам ягон калима гап. Нафаҳма, пай набара ки тай ман норозӣ. Ки баъд ман медонам та. Ӯ вақт ман дигар на очама гӯш мекунам, на ягон кас дигара. Даф мешавӣ, даф. Шурӯъ фикр кар. Фаҳмидӣ? Фаҳмидӣ мара? Чӣ ҷанҷол дошта бошанд? Ҳивоӣ. Ҳо, анам хеле авқотҳои бамаза бамаза бипаз, фаҳмидӣ, а? Хеле авқотҳои бемаза напаз. Фаҳмидӣ, а? Нафаҳма очам, фаҳмидӣ? Пурсид як барои чи як ягар? Мегӯӣ ки барои авқот ҷангу ҷанҷол киса. Фаҳмидӣ? Тамом. Мефаҳмӣ ту, мефаҳмӣ, тура мефураи хона. Оҳ. Очаҷон, ман хести нахобтам. Ҳо, хестам, бачаҷон. Беҳтарин, беҳтарин. Ман рости гап байкор омадам, занам пурсидам ки гуфтам очам куҷо дай, ман фикр кардам ягон хонаи ҳамсоя рафтем, очовча файрод кам чанд бор овоз надодем, ки занам гуфт очам хобай, дигар рости гап нахостам очаҷон ман нороҳатон кунам. Ҳама хуб охе? Дандонам камтар дард кард, хобам набурд. Баъд нагуфтин ягон дорутон меёвам очаҷони ман? Вақт дорӣ камтарак гап занем? Майли очаҷон, гап занем. Ман камтарак саросиматарам, гап занем оча, гӯштон мекунам. Камтарак вақта мегирам. Дар хона гап занем. Хонада? Ҳа. Майли очаҷон. Бигзарем очаҷон. Келинҷон, я чои гарма как дам кун. Хӯрокам ба фикрам ки қариб тайёр шуда. Камтарак салат кун, майла? Очаҷони ман, очаҷони ман. Гушна шидӣ, на? Не, гушна нашудам, бача. Як-ду даҳан гапи модарона доштам, бача. Хоб, очаҷони ман, гап занем, ҷоном шавем. Ту медонӣ ки як фарзанди мардамаи. Ту ин духтара ай падару модараш амонат гирифтӣ. Ту духтара ай падару модараш рафтӣ, амонат гирифтӣ, омадӣ. Ва чӣ ба бар амонати як шахси дигар хиёнат мекунӣ? Охи ин зани ту мешавад. Охи вақти оби дидаи ҳамин духтари мардума мерезонӣ, як бор фикр намекунӣ ки агар дар ҷои ҳамин зани ту апаву хоҳарат бошад, ҳамин корра язноҳод кунанд, агар пага духтари ту калон шавад, домоди ту ҳамин корра кунад, ту чӣ кор мекунӣ, бачам? Ту барои чӣ зиндагие ки ҳалол дорӣ, зиндагии ҳалолта ба ҳаром омехта карсудӣ, бачам? Ту медонӣ ки вақте ки ҳаромӣ кардӣ, баракати зиндагит мепарад аз хонадонат, обрӯд гум мешавад, номи мардит ай хона гум мешавад, дар назди занату фарзандот қадрат беқадр мешавад. Ту ҳамина медонӣ, бачам? Вақте ки ҳаромӣ кардӣ, ӯ баракате ки Худованд ба ҳалолӣ дода буд, ҳама ӯ баракат аз хона мебурояд, мемона, мера. Ҷонум, бачам, ман туя калон кардум, ман туя хонондум, соҳиби кор кардум, ки пага мардум фақат аз рӯи ту барои ман раҳмат гӯянд, на ин ки лаънат. Бачам, ту хиёл кардӣ ки ба ин зулму ту ба ин хиёнаткорӣ танҳо дили занта мешиканӣ, танҳо оби дидаи занта мерезонӣ. Охи вақте ки дили зани ту шикаст, оби дидаи зани ту рехт, дили падараш мешиканад, дили модараш мешиканад, дили ёру бародару хоҳараш мешиканад, дили мара мешиканад. Ту медонӣ, Амира, на танҳо дили ман, Худованд аз ту меранҷад. Мегӯям ки дил ба даст овар ки ҳаҷи акбарай, аз ҳазорон Каъба як дил беҳтар. Муаллифи сценария ва коргардон Раҷабалӣ Ибронӣ.